сарраёсати маорифи шаҳри душанбе бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ҷиҳати ҷалби хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ба омӯзиши амиқи фанҳои риёзӣ, дақиқ ва табиӣ, рушди тафаккури техникӣ, тарғиби ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо кардан ба техникаву технология, тавсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвастани илм бо истеҳсолот, дарёфт ва муаррифии истеъдодҳои нав дар ин самтҳо озмуни шаҳриро таҳти унвони тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм эълон менамояд. озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм аз рӯи номинатсияҳои барномасозӣ, меъморӣ, моделсозӣ, радиоэлектроника, робототехника, сайёҳии кишваршиносӣ ва табиатшиносӣ доир гардида, ҷамъбасти он дар арафаи рӯзи пойтахт гузаронида мешавад. озмуни шаҳрии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм таҳти сарпарастии раиси шаҳри душанбе баргузор гардида, ғолибони он аз рӯи ҳар як номинатсия дар алоҳидагӣ бо мукофотпулӣ барои ҷойҳои якум 15 000 сомонӣ, ҷойҳои дуюм 10 000 сомонӣ ва ҷойҳои сеюм 5 000 сомонӣ сарфароз карда мешаванд. инчунин ба омӯзгорони хонандагоне ки дар озмун ғолибиятро ба даст меоранд мукофотпулӣ барои ҷойҳои якум 10 000 сомонӣ, ҷойҳои дуюм 5 000 сомонӣ ва ҷойҳои сеюм 3 000 сомонӣ барои ҳар як номинатсия дар алоҳидагӣ муқаррар гардидааст. тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм, сабқати илм, навҷӯиву навоварӣ ва ғояву афкори тоза. телефонҳо барои маълумоти иловагӣ 221 85 71 93 851 11 11.